Раҷабалӣ Ибронӣ. Омин, холаҷон, ман худам мешумшонам. Немешум, келин, шумо ягон кори дигатон. Мешуштумшон, холаҷон, охе. Мара шиш гап не, охе. Холаҷон, гуфтам, ки монен, ки ҳамун чизоро ман худам мешум, ай дасто намеоя, корера накунен. Ҳамун чизои гаронбаҳо, қиматбаҳоро мешканен. Ин косаҳое, ки дар хонатон 3 сомонӣ, 5 сомонӣ мехарен, ӯ аю косаҳо нест. Ин косаҳои қимата. Медонем, ки падари ман ба як моҳа маоши шумо ина мехарад. Шиш, келин, ба такрор намешавад. Ҳамин корера ки наметонен, накунен, хола. Чӣ гуфтӣ? Ман тура пурсидастам, чӣ гуфтӣ, мегум? Чанд бор шид, ба модаратон мегум, ки ба зарфҳои ман чақа нашавем. Чӣ косаи қиматбаҳое доштам, ҳамаша шикастанд. И ау косаҳое несте, ки модаратон дар деҳот 5 сомон, 3 сомон мехаранд ку, и ау косаҳо нестанд, ё косаҳои қиматбаҳоянд. Э, занаки беақл, коса чиай? Хонаву дарам, мошинам, зиндагим тамоми бида набидам, фидои як тори мӯи модарам мекунам, фаҳмидӣ? Фидои як тори мӯш. Ту мефаҳмӣ, чӣ гуфтам та? Э, занаки беақл, ту агар оилаи ма бошӣ, модари фарзандои ма бошӣ, зиндагии ма бошӣ, модарам тамоми дунёи май, мефаҳмӣ амира? Модарам тамоми дунёи май. Модар мара 18 сари сол хирон пишон калон кард. Имрӯз ту забонат дуруст ба сари модари мара гап мезанӣ, а? Чанд бор шид, мегум, ки ҳамун косаҳоро нарасен, ҳамун кора накунен, монен, ман худам мекунам. Худшона нишон метиҳанд. Фақат дастаи модаратона ягон пасуда дар хона лаваш ношикаста намондааст. Зуд бахшиш парс, зуд бахшиш парс, батра битестам. Бахшиш, холаҷон, дигар такрор намешавад. Ман нашунавидам. Бахшиш, холаҷон. Як бори дигар. Ман нашунавидестам, ман нафаҳмидестам. Ман забони буроқатӣ, забони меҳрубонона қатӣ ман бояд бишнавам, хоб гӯша дорам. Холаҷон, бахшиш, дигар такрор намекунам. Бахшиш. Э, занаки абла, дуюм бори дига ман набинам нисбати модар беэҳтиромӣ кардан та, фаҳмидӣ? Модар айгилдам нозуктар ам, бояд ба қадри модар бирасӣ. Ман модари тура ранги гавҳараки чашм эҳтиром мекунам, ай модари худам кам намедонам. Ба ҳамин хотир ман дуюм бори дига набинамат беэҳтиромӣ кардан та, фаҳмо? Бале, фаҳмидам. Як чиза фаромӯш накар: имрӯз келинӣ, агар тура модар мешавӣ, хиштоманд мешавӣ, баъд ин чизоро дарк мекунӣ. Ба ҳамин хотир имрӯз хато накар, ки баъд пага азоб шаб кашӣ. Раҷабали, бачам, ҳами антена алиш накардӣ. Як сериали туркӣ тамошо кунам, мегум, як чи тамошо карда наметонам. Инами фақат мультик нишон метиҳам. Ман кӯдакам охи, фақат мультик тамошо мекунам. Ҳами як кӯдак овари дар пеши монди, мультик бозӣ мекунам, бас. Як канал чалиш ку, охи, бачам, як кинои туркӣ тамошо кунам. Иваз мекунем, очаҷон, иваз мекунем. Каналҳои российский дора ку, камкам кинои российский тамошо кунем, ча? Каналҳои российский ман урусия нафаҳмам охи. Чой бигирем, очаҷон, чой бигирем. Асаботона монда накунем, тамом, иваз мекунем. Ба хайр ай. Хая, чой ресте охи, чой гирем, чой нареза, чиқа чой гирем? И чоя би, чой берангай, ранг руш, ранги ранг юхчай. Даҳани бамаза, ман бемаза кард. Ина ба мультик сар шуд. Эй, занакҷон, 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 анами зиндагимон ба меҳру муҳаббатай, ба ширинияй. Аями саҳар бояд мо бо зиндагимонро ба ширинӣ оғоз кунем. Бигӣ, занакҷон, мем бирам дарта. Бовар ка, очаи, ҳазор раҳмат барои ҳамин. Келини кардагӣ. Барои зани додагӣ. Кор мерафтӣ, бачам? О, очаҷон, кор мерам, бовар ки. Ай вақте ки ҳамин зан ма гирифтам, бовар ки, медонӣ, оча, на хастагиро ҳис мекунам, на корро мефаҳмам. Ҳамин қадар кор душворай, бо мерам, ай кор меом, занака мебинам, хандаи занака мебинам, меҳрубониҳои занака мебинам, ҳама чӣ хомӯш мешавад, ҳама чӣ бартараф. Хайр, очаҷон, шумо ба ҳазур бишинед, ман дер накунам, а? О, майли, рӯи сафед. Занакҷон, дили ҷони ман, ҷони ман, худованд габон, эҳтиёт кардам, майли. Хоб, майли, оча. Майли. Хуш омадед. Наби, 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 исамбақай чорпоя би, дум думи куни ҳами мард бача мегарда. И бача ай дасти ирӯз надора. Ҳами айдар ки даромад, айди мардакҷа, хишайда мардакҷа, чикор кар мардакҷа, чой кар мардакҷа, исм гира. Та назарам шум шуд. Алло. Лабай, ҷон, занак. Мардакҷон, нағз рафта расидед? Бале, бале, занак, расидам, ина корро оғоз кардам, занакҷон. Хоб, мардакҷон, рафта расида бошад, барори кор. Ташаккур, занакҷон, мебурам, дада, эҳтиёт кашта, занакҷон. Майлаш, хоб, мардак. Ягон чи дар кор нест, занак? Майлаш, хоб, мардак. Ягон кор надорӣ дига? Ягон кор надорӣ? Ҳамин пои мардак ба ҷои кор нарасида ки дилинг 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 дилинг. Расиде мардак, даромаде мардак, чӣ хӯрде мардак? Ини ту чӣ кор дорӣ ки расид, нарасид, чӣ хӯрд, нахӯрд? Э, безор аҷунч карди ҳамо мардакае, гир гирди куни ҳамо мардак мегардие. О, ҳамин мо ҳам ранги ту шавҳар доштем, э, изо мекашидем, э, изо мекашидем. Ҳамин Россия коркунӣ рафт, дар як сол як бор дар телефон гап мезадем. И чӣ бало телефон шуду, и чӣ бало занушӯӣ шуд? Кандака мекушод, мо дар даҳанаки зануш мемонад. И худо гирамо, ду қоши сарбасари туя. Охи занак як гаво сипо меша. Ҳамин шавҳар кор мера, бефара мебиёя, бегоҳӣ бо як сиру асрорро паноҳ мекуна, вал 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 дар гӯши ӯ бача мехона: ана оча чӣ кор кард, оча куҷо рафт, оча чӣ хӯрд, чӣ шуд, чӣ нашуд. Вой! Ассалому алайкум, биёед, холаҷон, омадед? Ва алайкум ассалом, ҳо, омадем. И ҳами холаҷон, холаҷон гуфтан, ту дили мара гирифт. Якдам шавҳарта дер мебинӣ, бо куртоша гирифта бу мекашӣ. Хӯрок кардӣ? Ҳо, холаҷон, тайёр аст. Мураббоям кардӣ? Ҳамаро тайёр кардам, холаҷон. Ҳеҷ ки наомада набудани ман? Не, холаҷон. Ҳеҷ када чиз надодӣ ҳамсоёда? Не, холаҷон. Як чойдам кара биё. Ҷон, ҷон гуфта, дилу ҷони одама гирифтагӣ ту, қачани ҷонгӯӣ. Ҳами ҷони зиёдам дар дили, дар ҷони одам мезада. Ҳол бо чои талх дам кардӣ? Э, вой, вой. Ой. Ой, вой, вой. Тез тез, тез тез ҷуму, тез тез ҷуму, чӣ қавуста, як чоя мерезӣ, як қанд кушо. М. М. Гиред, холаҷон. Боҷон, боҷон. Ассалому алайкум, боша. Ва алайкум ассалом, биё, бачам. Занакҷон, сози, хуби, тинҷи, чӣ ҳол дорӣ? Ҳа, оча, ба хайр, табат хира, асабӣ, а? На ба хайра, на бехайра. Ягон камбудӣ ай? Яъни ҷон ҷон гуфтан ами зани ту дар дилу ҷони ман задак. Иққа меҳрубонӣ мекуна, иққа меҳрубонӣ мекуна, и ҳамиққа ҷанг мекунӣ, шаку ягон гап намегардона. О, ҳамиққа балоя, и ҳамиққа балоя, ҳамиққа гап мезани, ягон гап намезана қати одам. Фаҳмидӣ? Ақафои одам гап мезана. Ман аз чишмош мефаҳмам, ки и ақафои одам гап мезана. Дар рӯи одам гап намезана. И дар рӯи одам як гӯя, ки ман дугум қати ин не ҷон гуфта, ҷони мано и гирифта гирифтагия зани ту. Очаҷон, ман ина 2 сол мешавад зиндагӣ мекунам, оё ман надидам, ки зани ман нисбати ягон кас беэҳтиромӣ кунад ё ягон гап нисбати шумо гап зана, оча. Баръакс, шуморо ай модари худаш як зарра кам намедона, очаҷон. Шумо ба ҷои он ки модаршон гӯен, дар зиндагӣ зиндагӣ қаб бошен, дар зиндагӣ меҳрубон бошен, дар зиндагӣ устувор бошен, якдигарро қадру қимат кунен, эҳтиром кунен, шумо баръакс ай меҳрубониҳои зани ман менолен, оча. Очаҷон, ман то имрӯза фикр мекардам, ки шумо хатои худтонро аллакай фаҳмидену ислоҳ кардем, не ки не, ман баръакс хато кардам, оча. Оча, шумо медонед, ки анами бемеҳриву бемуҳаббативу беқадрӣ кардан буд, ки мо дар ҳаёт азоб кашидем, дар ҳаёт сахтӣ дидем, дар ҳаёт ай пишти анами корҳои шумо, очаҷон, мо падармона, мо сутуми хонамона ай даст додем, оча. Подписаться ва лайку комментарияро фаромӯш накунед. Филми мазкур давом дорад. Барои давомашро дидан дар канал подписаться кунед, дар навор як дона лайк гузоред ва дар комментария давом нависед.